салом дӯстони азиз, бародарои қадрдон ва бародарони муҳоҷир, бародарони ғариб. дар бораи Тоҷикистону Россия кам тарага бисёри бад пурсидестен. Хостам камакак як маълумот бирасонам шумода. Чӣ гуфтанем? Мақсад ки билет то 100,000 шида инами муддати ай саҳар то ҳозира. Ай саҳари нами рӯз то ҳами ҳозир нами то шава то 100,000 шида. Мардум грезо дармо касоне ки документ доранд ку паспорти урусӣ доранд, паспорти сирха гуфта реклама мекунанд. Мақсад ҳамо дар грез задиян алакай ки мақсад ҷангда мебурдиян шуна ва баъд мақсад самолето дига намепара, не хе самолето намепара, не самолето мепара ба нархи қимат мепара. Барои чӣ ки ман кадан дига рафта омада, мақсад ки ҳамо одамое ки гражданинан ҳаморо иминой ки нагрезан гуфта. Ва баъд мега ҳамуҷода одамо истодагиян ки мақсад ки байни 100 саъда сразу паспорти хориҷӣ медодияну мегирифтан ҷангда мебурдиян. Паспорти ҳамо урусӣ охи хориҷӣ гуфта мебахшем. Паспорти урусӣ медодияну мегирифтан ҷангда мебурдиян. Байни 1 саъда даро паспорт мекардан. И гапа гуфтан бугӯ. Бо мақсад ки чанд гапо, чанд хабаро хай ҳама бахим дар интури гарданатон кала доре. Калатона кор буфармонем, бародарои азизи ман, бародарои қадрдони ман. Кор ва фаъолият кунен, коротонро бибинен, биёен дар пеши падару модартон хушу хурсандона он ба сар бубарен, дар болои сари фарзандотон мақсад бошен. Мақсад ҳама чӣ мегзаштагиам мега бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзарад. У ҷангҳо ҳам мегзарад. Ҳар як ҷангҳои буда, ҷанги мақсад якуми ҷаҳон, ҷанги дуюми ҷаҳон, ҳами ҳамо гузашт, рафт. Ҷанги чизи намешиданияй бародарои азиз. Ака ҷои гап омад гап мезанам, ина мақсад ки границаи Хумон, Қирғизову Хумон, Қирғизо қати Хумон. Дар рӯи дунё ягон таърих, ягон ҷо омадагӣ нест ки тоҷик хеста ҷанг сар карда бошад. Дар ягон таърих, дар ягон китоб, дар ягон ҷо омадагӣ нест ки тоҷик бихеза ҷанга сар кунаву як каса бе ҳечи мақсад ҳо вақте ки ҳами саги хова яъни нақӣ кади ҳамун саги саг ҳайвоне мехеза мегазад охи. Хай ба мо мемонем моро бихезан. Мақсад ки моро бихезану якумш ки ваян мусулмонан, мо ҳам мусулмонем, илтимос моро туҳмат накунед ки шумо ҷанга сар кардем. Не, дар ягон рӯи дунё ягон таърих ёд надорад ки тоҷик хеста ҷанга сар карда бошад. Илтимос хеле туҳмат накунед моро. худтон ки мақсад ки сар кардем ина ҳамияй и ҷангай бародар, и ҳами хелай. барои ҳамин хел илтимос шумо мусулмонем, мо мусулмонем, ай барои тудони худо ҳамин корро баҳс кунед, накунед. ҳам хел туҳмат ҳам чизи гандай наҳсию касратиш мерасатона. илтимос туҳмат накунед. туҳмат дар кор нест. бародарои чӣ мегӯянд, мо ҳамсояем бигем. Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қозоқистон мо ҳамсояем. барои ҳамин хел илтимос ҳамсояо дар номтон садқа мусулмоно туҳмат накунед. илтимос ҷангу ҷанҷол дар кор нестад. мо тарафдори сулҳем, мо сулҳ дорем, истиқлолият дорем, мо миллат дорем, мо тоҷикем, мо тоҷдорем, мо фахр мекунем ки тоҷикем. илтимос хеле коротонро накунед. ина ҷои гап омад гап задам. ва ҷои гап ҳамияе ки хеле мақсад масъалаи граница рафта омадестем. бародаро ма пурсон кардам ки границаҳо чӣ хеле мақсад мега сад фоиз мо рафта омадестем. ина ман номерои ширкати Муҳиддина мемонам бародарои азиз. Маърамад ина ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. касоне ки граница мегзаранд меоянд инами рақамҳоро занг бизананд. ҳама рӯза саҳару бегаҳ мақсад рафта омадестем. ҳама рӯза рафта омадестем дар хизмати шумоанд. инами рақамҳоро фақат занг бизанед. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. боқӣ мусулмоно бародарои ман, тоҷикҳои ман дар ҷой бошед набошед, худованд ёру мададгортон калатонро кор бифармоед. илтимос ягон гап пасту баланд бошад узр.